Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ситоиш худованди якҳаву ягона ва беҳамторо. Расидем ба деҳаи инҷа, деҳаи Қизилқала сар мешавад, деҳаи Қизилқала, назди масҷиди ҳамин деҳаи Қизилқала. Ва дар сари роҳ модареро вохӯрдем, ки ана аҳволаша бинем. Дар таги афтоби қароғ, инҷа беш аз 35 градус гармӣ аст, дар сари роҳи калон мунтазири кӯмаки мардум аст. Модарҷон, гиря накунед, гиря накунед, хоҳари азиз, апаи азиз, мемурам дар шумо. Гап занем, ки чӣ шуморо маҷбур кардари афтоби қароғ дар сари роҳ гадоӣ мекунед? ҳеҷ ке надорам, бе хона бедарам, ҳеҷ ке надорам, ки мана ёрдам нигоҳ кунам. Ман ҳама мачтон мегардам. Чӣ ном доред шумо? Холова Амина. Холова Амина. Баъд шуморо ай куҷо ёвем, ки ёрдам кунем шумо? Ай ҳамҷа ёфтан мумкин ая? Ҳар рӯз ҳамиҷа мешавем? И хел суроғае надорем, ки мо шумода кӯмак барем. А ина ман биём шуморо ки наёвам ҳамиҷада, баъд ай кӣ суроғ кунам, куҷо равом? Хоб, мерам хонаи додартам, меков, меом, насиб боша, ба амри Парвардигор. Совхози чиз дар узялчином дора, Ғозималик. Ғозималик да куҷош? Да Обикик да ё куҷо да? Ғозималик, охи, Ғозималик калонай. Обикик ай уҷа куҷо? Ма пас, яъне худам дидам пас, яъне. Хай, меёвем, иншолло раҳмон, меёвем. Некам акатам бугу, пеши мачти Уяли да ё пеши мачти Обикик да? Пеши чиз да, оли чӣ ном дора? Номша бугу, номи аката. Сафармаҳмад. Сафармаҳмад, фамилияш Холов айва, Холов Сафармаҳмад. Меоем, иншолло раҳмон, меоем. Хай, чӣ гуфтанӣ дорӣ ба мардҳои саховатманд? Бисёрай дунёда бачаҳои закотдиҳанда, бисёрам бачаҳои ба имону муъмини мусулмон. Бехона бедиру апуҷоро акуҷоро бедиру ҷоро бостаҷиядаврони мардуму. Ба ҳамиҷа гадоӣ мекунӣ, и пули ҷамъ кардагӣ та куҷо мебарӣ, чӣ кор мекунӣ ту? Об мехарам, дувор мехарам, мирам ҷанг мешинам, як хона метавам овқот кунам. Ҳар куҷода, ҳар шаб, ҳар куҷода хоҳӣ, куҷода хоҳӣ. Худо, хай, Худо нигаҳбон ту. Ман шуморо пайдо мекунам, гиря накунед, мемурам дар шумо, гиря накунед, садқаи хоки потон шав, мемурдам дар шумо, накунед гиря. Мара хидмат кунед, апуҷон, апуҷон, гор кунам, бихӯрам, ки мо хона дорам. Ман меём шуморо. Ман хислиши диге, апуҷон. Ман меём шуморо. Наистини афтода, бисёр салқиниёда қаламро. Майли, бигир номрои телефон ма. Як ҷода бинавис, бигир, хоҳариҷон.